дар шаҳри Беларуски Федератсияи Русия мусобиқаи анъанавии ҷоми ҷаҳон оид ба бокс миёни варзишгарони кишварҳои истеҳсолкунандаи нефт ҷараён дорад. дар рӯзи чоруми мусобиқа Миҷгуна Самадова дар рақобатҳои вазни 57 кг бар ҳамаи ҳарифонаш ғолиб омада барандаи ду каратаи нишони тиллои ҷоми ҷаҳони бокс шуд. Первый раунд. муштандбонуи тоҷик Миҷгуна Самадова дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми ҷаҳон 2022 медали тилло ба даст овард. 19-умин ҷоми ҷаҳони бокс миёни кишварҳои истеҳсолкунандаи нафт дар Белоярски Федератсияи Россия рӯзи панҷум оғоз шуда то 11 моҳи ҷорӣ идома мекунад. дар мусобиқа рақобатҳо аз рӯи 13 вазн миёни мардон ва 6 вазн миёни занон ҷараён дорад. Миҷгуна Самадова дар вазни 57 кг баромад намуда дар роҳ ба сӯи финал бар варзишгарони кишварҳои Беларусия ва Россия дастбола шуд. варзишгари тоҷик дар қозмои ниҳоӣ бар мизбони мусобиқа Евгения Лачканова ғалаба ба даст овард. Миҷгуна Самадова соли дуюм аст ки пайҳам ба гирифтани медали тиллои ҷоми ҷаҳон даст меёбад. соли гузашта низ дар ин мусобиқа муштзанбонии тоҷик мақоми аввалро ба даст оварда буд. дар ин мусобиқа дигар варзишгарони тоҷик низ иштирок доранд ва аз натиҷаи рақобатҳои онҳо низ дар нашрҳои минбаъда иттилоъ хоҳем дод. Победитель 19-го Кубка мира нефтяных стран в весовой категории до 57 килограммов Миҷгуна Самадова, Таджикистан, Душанбе.